салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои очам. Кадом бародаре ки айни ҳол ҳузур доред дар Федератсияи Русия дар шаҳри Москва, мушкили патент, мушкили эмиграсиони, мушкили документ вобшам акай маъруф шуморо метавонад бе ягон мушкилӣ, бе ягон чи соқ саломат аввалаш худованд бара бо баргардона биёра. Агар бародарҷон номер дар кор боша, марҳамат акай маъруф да обращение кунен, иншааллоҳ соқ саломат мебарам. Имбор зинда бошен, зинда. Ҳамата дӯст медорам. Акай маъруф одами боварияй, одами фреб намекунад. Ба дили пир. Салом алейкум бародарони алислом. мо дина ай метро Люблино 12 саҳари 7:00 буромадем. Ина имрӯз 13 иншоаллоҳ худованд розӣ боша, агар 5 соат пас обратно метро Люблино мерасем. Ина радноиҷоно ҳамаш рафт қатимон, ина ами мошино кати ҷипо кати рафтем. Ина худошон бо гал занам. Салом алейкум. Боя бор. Документот чӣ хел буд радноиҷон ай хидат? Акай ман мақсад. Баланд гал задан гир. Ай ман ака регистра сана доштам, паши просрочка шида буд миграсионка. Омадам, шумай худо соз гузаштем. Метро Люблино омади на? Дина. Соат чанд омади? Саҳар соат 6 саҳар омадем. Аҳа. Суво шидем, наҳози имрӯз 13 насиб 5 соат пас бо метрода мерасем. Иншоаллоҳ насиб. 5 бега уже дар Москваем. Дина саҳари буромадем. Ина ами мошино кати рафти? Чӣ хел будай состояни мошино? Кондиционерам ачи. Ина ами мошино кати полни рафти гузашта омаде. Ягон мушкилӣ диди дар таможня? Очилат истодем ягон ҷо? Ягон гаи, ягон суман кар лишна гирифт? Чӣ хели гав задем, абишат кардем, ҳам хел рафтем овардем. Ина бо мусафедам дорем. Салом алейкум ака. Айги ҷои хидат? Май Фархор. Фархор, амакҷон чӣ хел гузашти хидат? Беҳтарин гузаштем. Ягон ҷода мушкилӣ нест, граница осон. Ами медрой меброй. Ба ёрдами? Ба ёрдами бачаҳо ёхим компания. Уҷа буданд ки одамое ки дар очират истодагӣ буданд? Дошта боша алохон нашава. Я ман худам 5000 сар доштам. Алохон будам, ман гуфтам ягон гап мешава, ҳеҷи. Печа зар гуфт бинам марҳама рӯи сафед бирра. Дар дуруни таможня ягон мушкилӣ диде? Ягон майда. Мақсад ёрдами мон расидам дар дуруни таможня ки гав мезананд ки мақсад не мегӯянд ки ё ягон кор карданам метавонанд дар дурун. Ягон гапи чиро бовар накунед. Не мақсади компания ёрдами зуд кеса бачора. ина мақсад ту мусафеди мақсад худат диди ба чиш мехидад? Бачо биен граница бигзарен, ягон мушкилӣ нест. Штраф доре надорем, просрочная чиза биен. Ина ами